матлуба раҳматова овони мактабхонӣ шефтаи қайқронӣ шуду барои омӯхтани ин ришта ва сайқал додани маҳорати худ аз ноҳияи муминобод ба шаҳри душанбе омада ба донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ дохил шуд. Дар баробари ин назди мураббӣ Нурмуҳаммади Тоҳир нозукиҳои қайқрониро аз худ кард. ҳамин тавр тӯли 5 сол мешавад ки ҳамчун варзишгар фаъолият дорад ва дар ин муддат дар чандин мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ширкат карда сазовори ҷойҳои намоён гаштааст. Дар чемпионати Тоҷикистон оид ба қайқронӣ ки тӯли 2 рӯз дар кӯли ҷавонони шаҳри Душанбе баргузор шуд, натиҷаи беҳтаринро миёни бонувон нишон дод. اولین باره که من در ناحیه مومن‌آباد رفتم در آنجا پسرها نبودند، پسرها بسیار بودند و دخترها نبودند. اولین دختری که در آنجا مشق تمرین میکرد من و خواهرم رحمت‌ها آراسته. در این مسابقه من در مسافه 500 ادیناچکا دوایکا چتویارکا و در مسافه 200 ادیناچکا دوایکا چتویارکا برآمد کرده جایهای اول را گرفتیم. дар чемпионати кишвар дудастаӣ аз шаҳри Душанбе вилоятҳои Суғду Хатлон байни ҳам дар масофаҳои 1500-200 метр дар қайқҳои якнафара, дунафара ва чорнафара рақобат намуданд. яке аз дастаҳои муваффақи чорабинӣ дастаи вилояти Суғд ба ҳисоб меравад. баъд аз марҳилаи вилоятӣ 34 нафар варзишгари беҳтарин роҳхати мусобиқаи қаҳрамониро ба даст оварданд. бачаҳо ҳастанд ки машқ кардан надидаанд ба натиҷа мебароянд. машқҳои аз таҳти дил машқ карда истоданд. роҳҳо кушода шаванд. вале мусобиқаи байналмилалӣ Ӯзбекистон тайёр ҳастанд. байналмилалӣ мусобиқаҳои дар Қирғизистон ҳастанд. бо забони русӣ международная регата мегӯянд. бисёр давлатҳо дар онҷо иштирок мекунанд. ва олмон тайёри дида истодаем. акун бовари комил дорем ки парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд мебардоранд. дар рафти чорабинӣ мо шоҳиди як мушкилие гардидем ки ба рафти мусобиқа халал мерасонд, чун барои қайқронон баҳр ё кӯли ором лозим аст, вале бинобар қайқҳои хизматрасоне ки дар кӯл фаъолият мекунанд ин номумкин буд. ба андешаи масъулони мусобиқа онҳо чандин бор оид ба ин қазия ба директори боғ шикоят карданд, вале ягон чораи андешида нашудааст. мо чанд маротиба инро пешниҳод кардем, аммо мутаассифона ин бартарафшаванда нест, ин соли аввал нест. тӯли чанд сол аст ки мо инро муроҷиат мекунем бо масъулини боғ ки вобаста ба кӯланд. ин қайқҳое ки лодкаҳои моторие ки ҳаракат мекунанд бартараф намешаванд. ба ин мушкилӣ нигоҳ накарда дастаҳо 2 рӯз миёни ҳам рақобат намуда ғолибонро муайян карданд. дар натиҷа дар навъи каноеи якнафара мақоми якумро Шаҳриёр Даминов ва дар байдарка бошад Манучер Баёзов аз они худ карданд. дар байдарка ба масофаи 1000 метр бошад қайқрони вилояти Суғд Абдусаттор Ғафуров ғолиб гардид. дар ҳайати даставӣ бошад дар намуди байдарка ва эстафета дастаи Душанбе ва дар навъи каное тими Суғд пирӯз шуданд. гузориши Парвина Ашурзода, Акрам Калонов, махсус барои барномаи иттилоотии Хабар.